дар ҷаласаи маҷлиси вакилони шаҳри душанбе ки 24 декабр баргузор гашта Муҳаммад Саид Убайдуллоев шаҳрдори Душанбе ба раёсати агентии меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии шаҳр супориш додааст. дар ҳамдастӣ бо дигар сохторҳои шаҳр барои ташкил намудани ҷойҳои кории нав кӯмакро ба харҷ диҳанд. Ин супоришро ӯ бо бозгашти муҳоҷирон аз Русия ва дигар кишварҳо бо сабаби буҳрони иқтисодӣ рабт додааст. мувофиқи иттилои Бонки марказии Русия ба Тоҷикистон ҳар сол аз тарафи муҳоҷирон 4 миллиард доллар ворид мешуд, ки имсол он ҳамагӣ ҳудуди 1 миллиарду 200 миллионро ташкил дод. шумораи муҳоҷирони кории тоҷик дар Русия аз 1,5 то 2 миллион нафар тахминан зада мешавад, ки асосан дар сохтмонҳо машғули коранд. коршиносон ба иҷро шудани ин супориш ба шубҳа менигаранд. онҳо мегӯянд ҷойҳои корӣ дар Тоҷикистон шаклгиранда асосан аз ҳисоби гардиши пулҳои аз Россия ворид шуда буданд ва Тоҷикистон дар ин чанд сол наздик на танҳо имкони ташкили ҷойҳои нави кориро надорад, балки бо шиддати онҳоро аз даст хоҳад дод. шаҳрдори Душанбе аз кӯмаки шаҳрдорӣ ба 704 нафар бекорон ҳам суҳбат кардааст, ки маблағи онҳо дар соли 2015 466 ҳазор сомонӣ будааст, яъне барои ҳар як нафар 662 сомонӣ солона ё 55 сомонӣ маҳона.